дар яке аз маҷмӯъаҳои варзишии навбунёди шаҳри Москав ташкилоти UFC шоми муҳорибаҳои омехтаро баргузор намуд. боиси ифтихор аст ки дар ин мусобиқаи бонуфуз варзишгари тоҷик Фаридун Одилов дар вазни миёна дар рақобати асосӣ ҳунарнамоӣ кард. мухлисони зиёд дар толор бо парчамҳои Тоҷикистон варзишгари кишварамонро ҷонибдорӣ намуда шиёру сурудҳои ватандӯстона садо медоданд. Фаридун Одилов барои дарёфти камарбанди ташкилоти мазкур бо қаҳрамони феълии ин ташкилот дар вазни миёна Сергей Калинини рус муҳориба анҷом дод. Фаридун Одилов бо шиёру овизаҳо ва сурудҳои ватандӯстона вориди сабқат гардид, ки маҷмӯъаи варзишии мазкур фазои идонаи тоҷиконаро дар худ фаро гирифта буд, ки ҳатто шореҳони рус изҳор доштанд, ки дар чунин фазо мо худро дар Тоҷикистон эҳсос мекунем. рақобати размгари тоҷик Фаридун Одилов бо мизбони мусобиқа 4 раунд идома кард, ки дар натиҷа варзишгари тоҷик, ки бо тахаллуси терминатор маъруф аст, бо усули буғӣ кардани рақибаш дар ин набарди мушкил ғалаба карда қаҳрамони ҷадиди ташкилоти UFC гардид. ҳамзамон Фаридун Одилов дар ин ташкилоти мазкур дар дигар вазн низ дорандаи камарбанд маҳсуб меёбад. ёдовар мешавем, ки ҳаракатҳои Фаридун баъд аз анҷоми вохӯрӣ низ талқинкунандаи ватандӯстию ҳисси баланди ҳуввияти миллӣ ва эҳтироми инсониятро нишон медод. ҳамин буд, ки ҳарчанд шоми муҳорибаҳои омехта дар Москав сурат гирифт, аммо фазои тоҷикона дошт. чунин амалҳои ватандӯстонаи ҷавонон барои муаррифии миллат дар арсаи байналмилалӣ нақши созгор хоҳад гузошт. Tojikiston, Bapesh.